салому дуруд ба мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз. худо нигаҳбонтун бошад. як ду-се рӯз шуд ман камтарак бемор будам. вақте ки бисёр аз ҳар тараф блогерҳо атака карданд барои хайпи просмотр. мо аҳамият наметем. паси подшоҳ ҳазор ғайбат, паси бобои блогер ҳазор ғайбат. худо нигаҳбонтун бошад. маҷбур шудам. ман гуфтам ки ягон ҳафта навор намекунам, камтар дам мегирам, одих мекунам. хоб нашид. як бародар як навори рӯй кард, як навори мудҳише рӯй кард ки навор омад дидам бетараф истода наметавонам, барое ки худи ман аз давраи айёми ҷавоним, аз 16-солагим шавқ рағбати шофёрӣ доштам, ронандагӣ доштам ва то ҳол ман мошин ҳай мекунам. умри худвар як умр ман шофёр кор кардагиам ва ин навора дидам. бениҳоят навори мудҳиш, бениҳоят навори мудҳиш. ой бародаре ки дар ютуб наворҳо мекунед, ҳамин наворҳоро ман мумкин ватсапи шуморо партам ба дар ютуб намемонам. шумо як тамошо кунед ки миҷа заданда, анам хеле ҳам миҷа заданда 8 кас аз дунё чашм пӯшид. 8 нафаре ки онҳо аз трассаи Масҷоҳ Хуҷанд мерафтиянд ба ватан мерафтиянд. садамаи нақлиётӣ шуд. 8 кас ҷони худро аз даст дод. як миҷа заданда. худои меҳрубон ҷони мову шуморо мегирад. бародаро ба худ биёен, блогерҳо ба худ биёен, наворҳои хуб кунед. ин навора ман дидам, валлоҳи қасам, обои дидам рехт. ҳамаш ҷавонанд. бародар қадим ман суҳбат кардам, мегӯянд ҳамаш 25-30 ҳамихел, 30-35 ҳамихел. аидам ёш садамаи нақлиётӣ шуда. вақте ки ин бародар чунон ҳам суръати баланд хати мерава ки балони пеш мекафа дар раҳи встреҷ мебура, раҳи муқобил мебура, успед намекуна. 180 айрому ченкиниёшон мерава, мебия ба ӯ самт. якбора наворда ку наворда. ҷавон ҷон додаест ам наворда ҷонаш биромад. успед накардан ки як халқша тар кунанд. бародаро хуштона да сартон бигиред. накунед, ихел накунед. агар ҳамуҷо як калон мешид, дар қабати ҳамун мишиштагӣ мешид, як калон мешид, мегӯ бачам остай кирд. ҳеҷ вақт калонҳо ба зарари ҷомеа, ба зарари ҷавонҳо ҳеҷ вақт сухан намекунанд. агар ҳамуҷо як коргари бозраси давлати гаӣ мисол дар ҳамуҷо мешид ҳамуҷо да шояд ки ин гапи шояд ҳамун шумо чашмтон камтар, чашмтон хам мехӯрд, мегуфтем ки остай кунем. рӯз буд шид, диди чӣ кор шид. вақте ки коркунҳои гаӣ, коркунҳои мақомотҳо дар ё ҷомеа бинен шумо чӣ қадар, ман худам медонам, ман худам шофёрам, мегӯянд ҳамҷа истода, мумкин дашном ҳақоратонам кунем. не ки аҳсан ба ин коргарои гаиву ба ин коргарои ҳукуматӣ ки бисёр ҳозирам ҳамин сари раҳи ҳамин шуморо мегирам. ҷавоно ба худ биёен. ман боварӣ дорам якеш бепараварам ҳай мекунам мошиноро. бепараварам ҳай мекунам. мега хай падарам мега хай ваяй ягон одами калона ё ки ягон мисол пулдора ё ки ягон бизнесмена хай яке хотир мебинад, ҳечим намега. ой бародар, морам ҷавон будем, морам шофёр будем, морам ҳай мекардем, морам ҷавонӣ дидагем ранги шумо. айру як беаҳамиятӣ, чӣ айру саросемагӣ. мегӯянд ки 180 вақте ки омади балонш кафида. охир ҳеҷ ман намедонам ҷавонҳоро чӣ насиҳат кунем, мо намедонем. ҷавоно ба худ биёен. 8 ҷавон мурд, 2 та дигаш дар балниса меган олӣ.
ҳафташ дар ҷош мурда, якташ ҳам ҷон додан мурда, як тедигаш вай дар балниса мурда, ду тедигаш мегӯям балниса 10 кас 8 кас шад сол гӯронда. барои ҳамин ба худ биёем, як ҳурмати ҳамдигареро бидонем. ин ба саросемагӣ ба вай кардагӣ пули дунёро ҷамъ карда наметавонем. барои ҳамин навора беҳад навори мудҳиша. худо ҳеҷ каса ин 8 кас ку ин 8 кас медонем падару модари ё ба фикри зиндан хун то ахири умршон ин ғам дар чишон мемонад. барои ки шумо ғами падару модартонро бихӯрен, агар як ба роҳи рост бирем, як бачаҳои хуб шавем, як коре кунем ки ғаму дарди мисол шуморо падару модарон набинад. барои ҳамин бародаро, бисёр рӯзи мудҳишай, бисёр рӯзи вазбинай, бисёр мусибате бар падару модар фарзанд гӯрондан, бисёр мусибати сахтае фарзанда ба дасти худ вай мекунад, гур мекунад. барои ҳамин дидем ки чӣ хел шид накунем. ҳамин ҳозир ҳамун гаӣ агар ман кунам, бигӯя ки права табир права надошта бошӣ, дароб сар мекунӣ, қати ҳамун гаӣ сар мекунӣ. барои фоидаи маву шумо ай вай ҳеҷ вақт ӯ гаӣ уҷада наместа, мега бесм кунам, я назорат кунам, кани чӣ хел ҳай мекунанд мошина, кани ҷавоно чӣ хел ҳай мекунанд. аксариятш ҷавонанд, одамои солхӯрдаи хел ҳай намекунанд. барои ҳамин ҷавоно ба худ биёем, гапи падаро, гапи модаро, гапи ҳамин ҷавоно бигирем, гапҳошона бигирем. ҳеҷ вақт мо намехоҳем ки ҷомеаи мо ҳамин хел бошад. як гаӣ истода мегӯ ҳамун гаӣ дар ҳамун ҷо як омада истода шуд. барои назорати мо то ина гаӣ мешид, мумкинам хел намешид. барои ҳамин биёд дӯст бошем, бародар бошем, мо як меҳр муҳаббат нисбати ино дошта бошем. агар ҳамин гаиҳо набошанд, агар ҳамин милисаҳо набошанд, ина айру тудони худо медонем чӣ қадар бетартибӣ мешаванд. ба мегӯянд гаӣ бисёрай, милиса бисёрай. мо ки бетартиб шидем, гаӣ милисаҳо бисёр мешаванд. мо ки ба тартиб шидем, қонуну қоидаи риоя кардем, ҳамун гаӣ бечора мегӯяд ки ҳама тенҷи ҳама оромай, биё ҳамуҷо чӣ мерем охир, ҳамуҷо трасса созай, намераванд. ин айру шафёрӣ ма худо мегӯям. ҳамин тенҷи ором бошед, гаиҳо намераванд ҳамуҷо наместанд. ё ки ягон ҷо тенҷ бошад, ягон қишлоқ тенҷи ором бошад, милисаҳо намераванд ҳамуҷо. ҳама мегӯянд тенҷи оромай. шумо бихоҳед ки тенҷию оромию ҳама ҳамин хел хушрӯ бошад, хушрӯ биравад, худмон аввал ислоҳ кунем. ба чанде ки бетартибӣ мешавад, мисол афгон мешавад, мисол беправагию, мисол одамои сархуш, мисол пиёну миёну ҳамихели чӣ мешавад, ба маҷбуранд ки гаиҳоро бисёр шаванд. охи ҳеҷ вақт бар залали мо нестае. ман ҳамчун шофёрам, шофёр ҳастам ки мисол ин қадар вай кардам, шофёрӣ кардам, як ҳаётам гузаштагӣ. ҳамун агар гаӣ ҳамҷо назорат накуна ку, бисёр ҳамин мардими мо бисёр ҳамин вайда як намедонам чӯ хел. биё ки як дӯстӣ кунем, бародарӣ кунем, ҳамдигаримон ҳурмати эҳтиром кунем. барои бародаро чӣ гуфтани ҳастам? худои меҳрубони гузаштагиёро ҷошона ҷаннатулфирдавс гардонад. худои меҳрубон ба падару модараш сабри ҷамил битиҳад. худои меҳрубон ақлу заковати ҷавонора зиёдаву зиёдатар гардонад. худои меҳрубон тоҷикистони азизи моро аз ҳамаи офатҳои замини осмонӣ нигаҳбон бошад. 7 каси соли талафоти бисёра нигаҳбон бошад. худои меҳрубон мардуми сарбуланди тоҷикистони азизам чӣ муроду мақсаду орзуен дорем, ба он муроду мақсаду орзуенатон бирасем. Аллоҳу акбар. худо нигаҳбонтон бошад. ман навор карданӣ набудам, хеле суҳбат кардем. ин наворро ман намемонам, қая ки барои монтаж кардан ягон ҷо акша мемонам. худо модари тоҷика, падари тоҷика ин рӯзҳои мудҳиша нишонат диҳад. биё мо дӯстиву бародарӣ бошем, бародарӣ кунем, дӯстиву бародарӣ кунем, ҳамдигаримонро пас назанем, як қонуну қоидаи зиндагиро риоя кунем, як қонуну қоидаи ронандагиро риоя кунем, ҳамдигаримон қатӣ бо эҳтиром бошем. ҳамин тоҷик будани сарбуланд будани худмонро муаррифӣ кунем дар тамоми ҷо, хо дар ватан бошад, хо берӯз аз ватан бошад, дар ягиҷое бошад. дастгири ҳамдигар бошем, ҳамдигарро пас назанем. худо нигаҳбонтон бошад. широи аллоҳ боз ҳам дуо мекунем ки худо ба ин модаро сабри ҷамилу ба ин гузаштагоҳ худои меҳрубон ҷаннатулфирдавса насиби рӯзи бигардонад. аллоҳу акбар.